ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. барои беҳтар намудани маъмурикунони андоз ва бо истифода аз технологияи муосири иттилоотӣ дар сатҳи замонавӣ ташкил намудани хизматрасонӣ ба андозсупорандагон, содда намудани иҷрои ӯҳдадориҳои андозӣ аз ҷониби андозсупорандагон ва дар ин замина арзон намудани воридоти маблағи андозҳо ва дигар пардохтҳои ба буҷети давлатӣ тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи Мансури Ҷалол. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рақамикунонии иқтисодиёт, Кумитаи андоз баҳри мусоидат бар рушди соҳибкорӣ пайваста чораҷӯӣ менамояд. То имрӯз ба андозсупорандагон ва шаҳрвандон беш аз 40 намуд хизматрасонии электронӣ пешниҳод намудааст. бо мақсади сарфа намудани вақт ва кам кардани хароҷоти шаҳрвандону андозсупорандагон, беҳтарсозии муносибатҳои андозӣ, рақамикунонии иҷрои ӯҳдадориҳои андоз ва кам кардани таъсири омилҳои инсонӣ, айни замон шаҳрвандон ва андозсупорандагон тавассути модулҳои барномаи компютерии системаи муттаҳидаи иттилоотии идоракунии андоз аз хизматрасониҳои электронӣ аз ҷумла ҳуҷраи шахсии андозсупоранда, пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои ба қайдгирии давлатӣ дар шакли электронӣ таҳия ва пешниҳод намудани эъломияҳои андоз, пардохти андозҳо бо таври ғайринақдӣ, кушодани суратҳисобҳои бонкӣ дар шакли онлайн, қатъи фаъолияти соҳибкорони инфиродӣ, дастрас намудани рақами мушаххаси андозсупоранда, мукотиботи электронӣ бо шаҳрвандону андозсупорандагон, идораҳои давлатӣ ва дигар хизматрасониҳои Кумитаи андоз истифода намуда истодаанд. раванди тақвияти иқтидори иқтисодию истеҳсолии кишвар ва омили таъсиррасонии он беҳтар намудани маъмурикунонии андоз, боз ҳам содда ва дастрас намудани хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ва андозсупорандагон мебошад. яке аз самтҳои асосии ислоҳоти системаи маъмурикунонии андоз роҳандозии системаи андоз дар асоси технологияҳои рақамӣ мебошад. дар натиҷаи гузариш аз шакли коғазӣ ба низоми ҳуҷҷатгузории электронӣ, давра ба давра бештар намудани барномаҳои компютерӣ, хизматрасониҳои электронӣ ва беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои электронӣ ба андозсупорандагону шаҳрвандон, васеъ шудани имкониятҳои техникӣ ва пурратар гардидани махзани маълумот дар Кумитаи андоз, дар соли 2018 системаи муттаҳидаи иттилоотии идоракунии андозҳо таҳия ва роҳандозӣ гардид, ки дар он 50 адад модулҳои барномаи компютерӣ муттаҳид ва ҳамгирӣ карда шуд. тадбирҳои андешидашуда дар самти васеъ намудани истифодаи технологияи муосири иттилоотӣ ва дар ин замина тақвияти раванди рақамикунонии соҳа барои беҳтар намудани маъмурикунонии андоз ва ҳамкории судманд бо мақомоти иҷроияи марказӣ ва маҳаллии ҳокимияти давлатӣ имкон дод, ки иҷрои нишондиҳандаи қисми даромади буҷети давлатӣ дар соли 2024 барзиёд таъмин гардад. дар ноҳияи Дарвоз дар баробари дигар бахшу самтҳо соҳаи саноат низ рушд намуда, дар ин замина истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ афзун шудааст. дар коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти антисептикии парки саноатию инноватсионии ноҳияи мазкур дар баробари маҳлулҳои антисептикӣ ҳамчунин дигар лавозимоти тиббӣ ба монанди ниқоб, айнак ва либосҳои муҳофизатӣ низ истеҳсол карда мешаванд. гузориши Моҳираи Тоир дар ин хусус. бо супориши пешвои миллат барои табобату пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар ноҳияи Дарвоз ин коргоҳ ба истифода дода шуд. ҳоло дар ин ҷо барои муассисаҳои табобатӣ маҳлулҳои антисептикӣ, ниқобу айнак ва либосҳои муҳофизатӣ тавлид мекунанд. дастгоҳу таҷҳизоти коргоҳи мазкур аз ҷумҳурии Туркия интиқол дода шуданд ва ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошанд. дар ин коргоҳ ду намуди маҳлули антисептикӣ бо андозаҳои гуногун истеҳсол мегардад ва дар ҳар ду хати истеҳсолӣ сокинони маҳаллӣ кор мекунанд. ин коргарон баъди омӯзишу аз худ кардани технологияи муосир ба кор шурӯъ карданд ва аз натиҷаи корашон қаноатманд мебошанд. иқтидори истеҳсолии коргоҳи мазкур дар як шабонарӯз то 10 тонна истеҳсол кардани маҳлули антисептикиро дорад ва бештарин маҳсулотро дар асоси шартнома бо муассисаҳои табобатӣ истеҳсол мекунад. саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми миллӣ қабул гардида, дар татбиқи ин ҳадафи муҳими стратегӣ соҳибкорони ватанӣ саҳми арзанда мегузоранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи
намотанаи худ ба маҷлиси олии мамлакат доир ба рушди соҳаи саноат дастур дод ки ба мақсади ҳавасманд кардани фаъолияти навоварӣ дар истеҳсолот васеъ истифода кардани технологияи инноватсионӣ ва дастгирии иқдомҳои созандаи соҳибкорон хусусан доир ба коркарди ашёи хом дар дохили мамлакат тадбирҳои фаврӣ роҳандозӣ карда шаванд. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, ноҳияи Дарвоз, Ахбор. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо мақсади сарсабзу хуррамгардонии маҳал тадбирҳои судманд амалӣ мегардад. сокинон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти ноҳия ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу сояфкан ва гулу бутаҳои ороишӣ мешинонанд. гузориши Олим Носирзода. иҷрои барзиёди нақшаи ниҳолшинонӣ дар мавсими соли ҷорӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз тарзи дурусти роҳандозӣ ва амалисозии нақшаву ҳадафҳои сабзу хуррамгардонӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия, инчунин дарки масъулияту фаъолнокии сокинони маҳаллӣ ва саҳмгузориҳои кормандони касбу кори гуногун мебошад. дар заминаи тақвият бахшидани ободониву бунёдкориҳо ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия дар асоси нақшачорабиниҳои таҳия гардида тадбирҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ мунтазам амалӣ карда мешавад. ин навбат шурӯъ аз даромадгоҳ дар ҷамоати шаҳраки Москваи ноҳия, шафати роҳҳои автомобилгард, кӯчаву маҳаллаҳо ва атрофи муассисаҳо бо ҷалби кормандони ташкилоту идораҳои гуногуни ноҳия ҳашари дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ баргузор карда шуд. дар ин тадбири экологӣ наздики 300 бех ниҳоли сояфкани чинор шинонида шуда ба ин васила дар ободиву зебогардонии ноҳия саҳмгузорӣ намуданд. тибқи маълумот дар мавсими соли ҷорӣ шинонидани 22 000 бех ниҳолони ҳамешасабзу сояфкан ва мевадиҳанда, инчунин 550 000 бех гулу бутаҳои ороишӣ дар ноҳия нақшагузорӣ шудааст. токунун дар натиҷаи вусъати тадбирҳои ободониву сабзу хуррамгардонӣ нақша барзиёд иҷро гардида, беш аз 28 000 бех ниҳолони гуногун шинонида шуда, ҳамзамон корҳо дар ин самт ҷараён дорад. раванди ҳамасолаи татбиқи чунин ҳадафҳои созанда дар марказ ва ҷамоатҳои деҳоти ноҳия то рафт ҷиҳати ободониву сарсабзии диёр зебогии хос замъ намуда, инчунин барои сайру фароғати сокинону меҳмонон низ дар кӯчаву хиёбон, гулгашту боғҳои фарҳангии ноҳия фазои муаттару шароити мусоидро фароҳам овардааст. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, Ахбор. бо фарорасии фасли баҳор омодагии кишоварзон барои роҳандозии кишти баҳорӣ зиёд мегардад. барои дар сатҳи баланд гузаронидани ин тадбир дар 9 ҷамоати деҳоти ноҳияи Данғара мутахассисон техника ва мошинолотҳои кишоварзиро аз санҷиш гузаронида кишти баҳорӣ омода карданд. маълумоти бештар дар гузориши Салоҳиддини Неъмат. яке аз бахшҳои асосии иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ин соҳаи кишоварзӣ мебошад ки имрӯз таъмини ҳадафи стратегии ҳукумат, яъне амнияти узуқавории мамлакат, таъмини сокинон бо ҷойи кор, содироти маҳсулоти кишоварзӣ ва воридоти андоз ба буҷети давлат асосан аз он вобаста мебошад. рушди ин соҳа аз мавҷуд ва омодагии техника вобастагӣ дорад ки ҳамасола дар оғози мавсими киштукори баҳорӣ ҳамагуна техникаву мошинолоти кишоварзӣ дар хатти тайёрӣ гузошта шуда аз муоинаи мутахассисони соҳа гузаронида мешавад. дар ноҳияи Данғара ин чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷониба ташкил гардид. масъулин ва дигар мутахассисони соҳа аз ин намоишгоҳ дида намуда барои пурра тайёр намудани ҳама гуна техникаи кишоварзӣ ба мавсими кишти имсола ба деҳқонон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар ноҳияи Данғара аз миқдори умумӣ 567 адад техникаҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ 467 адади он коршоям буда, 26 адади он техникаҳои тасмачархи шудгоркунанда мебошанд. аз 71 адад техникаҳои байниқаторӣ 66 тои онҳо омодаи кор буда, аз 454 адад техникаҳои нақлиётӣ 373 тои онҳо ба кишти имсолаи баҳорӣ омода мебошанд. тухмипоша ки олоти муҳим дар мавсими кишт маҳсуб меёбад, дар хоҷагиҳои ноҳия 67 адад мебошанд ва 51 тои онҳо аз ҷониби механизаторон таъмиру тармим гардида дар хатти тайёрӣ қарор доранд. баъд аз муоина ва тамошои техникаҳои кишоварзӣ, масъулин бо барзгарон вохӯрии судманд доир намуда ба онҳо барои сари вақт ва босифат кишт намудани зироатҳои баҳорӣ маслиҳатҳои муфид доданд. дар охир ба механизаторони пешқадам ва деҳқононе ки дар ин намоишгоҳ омодагии хуби худро нишон доданд, бо тӯҳфаву ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара сарфароз гардиданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.
дар литсеи касбии техникии ноҳияи Тоҷикобод шароити хуби илму ҳунаромӯзӣ фароҳам буда, омӯзгорони соҳибтаҷриба ба хонандагон дарс ва ҳунар меомӯзонанд. Бинои таълимии муассиса сеошёна буда, он дорои хобгоҳ барои 180 нафар мебошад. гузориши Эдигули Маҳмуд дар ин хусус. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Тоҷикобод ҷиҳати омода кардани касбҳои рақобатпазири бозори меҳнат барои касбомӯзон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ шуда истодааст. литсеи касби техникии ноҳияи Тоҷикобод яке аз калонтарин муассисаи касбомӯзӣ дар минтақаи Рашт ба шумор рафта, давоми 59 соли фаъолияти он беш аз 17 000 нафар ин макони касбу ҳунаромӯзиро аз рӯи ихтисосҳои гуногун хатм карда, дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ва минтақа кор карда истодаанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҷалби бештари касбомӯзон ва фароҳам овардани шароити таҳсили онҳо дар маркази ноҳия солҳои соҳибистиқлолӣ бинои таълимии сеошона ва хобгоҳи чорошона барои зисти касбомӯзонро сохта ба истифода доданд, то дар ин макони касбомӯзӣ барои ҷавонон тамоми шароитҳо муҳайё карда шавад. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касби техникии ноҳияи Тоҷикобод аз рӯи 4 ихтисоси 154 нафар касбомӯз ба таҳсил фаро гирифта шудааст. дар ин муассиса синфхонаҳои кушоду барҳаво, хобгоҳ, ошхона ва дигар воситаҳои зарурӣ муҳайё мебошанд, то касбомӯзон касбҳои пешакардаи худро вобаста ба талаботи бозори меҳнат пурра аз худ намоянд. соли гузашта ин макони касбомӯзиро 68 нафар хонанда аз рӯи ихтисосҳои гуногун хатм карда, аз ин шумора 25 нафари онҳо ба муассисаҳои таҳсилоти олӣ дохил шуда, 44 нафари дигар дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. аз ҳисоби курсҳои кӯтоҳмуддат давоми 9 моҳи соли ҷорӣ, ду гурӯҳ иборат аз 30 нафар ҳунаромӯз аз рӯи ихтисосҳои касбҳои талаботи бозори меҳнат соҳибкасб шуданд. дар дораи барномаҳои пешбинишуда таи солҳои охир базаи моддии техникии литсей хеле ҳам беҳтар гардида, синфхонаву кабинетҳои фанӣ бо технологияи муосир аз қабили компютер, доскаҳои электронӣ ва дигар воситаҳои таълимӣ пурра таъмин карда шуданд. мавҷуд будани биноҳои таълимӣ, утоқҳои фанӣ ва дигар воситаҳои аёнӣ имкон медиҳад, то касбомӯзон барномаҳои таълимиро ба пуррагӣ аз худ намуда соҳиби касбҳои талаботи бозори меҳнат шаванд. дар баробари ин, барои гузаронидани дарсҳои амалӣ вобаста ба ихтисосҳои амалкунанда, техникаҳои гуногунтамға ва дигар таҷҳизотҳои кишоварзӣ мавҷуд мебошад, то касбомӯзон нозукиҳои техникаҳоро аз бар намоянд. дар синфхонаи дузандагӣ бошад 15 нафар духтарон аз омӯзгорони соҳибкасб ҳунарҳои дузандагӣ, шеварӣ, гулдӯзӣ ва дигар касбу ҳунарҳоро омӯхта истодаанд. طول یک سال میشد که در اینجا به کسب دوزندگی مشغول هستم و در بریچیل تحصیل میکنم. ما در اینجا به کسب‌های دوزندگی مشغول هستیم. در اینجا کار کردن شکل‌های دوختنی لباس‌ها را و اینچنین طرز استفاده بردن ماشین‌ها را از خود کرده ایم. در آینده مقصد دارم که کسب دوزندگی را خوبتر و بهتر آموخته به خلق خود خدمت خود را برسانم. ҳамасола вобаста ба талаботи бозори меҳнат ва хоҳиши касбомӯзон омӯзиши ихтисосҳои нав ба роҳ монда мешавад, зеро бадин васила шумораи довталабон бештар гардида, аҳли омӯзгорони ин макони ҳунаромӯзӣ рисолати худро дар назди халқу ватан бо омода кардани кадрҳои баландихтисос иҷро намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Тоҷикобод. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. бароятон рӯзи хушу бобароро таманно дорем. саломат бошед. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. Тес Фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш. бо Сбербанк Пул аз Русия метавонад дар якчанд сония интиқол дода шавад.